раиси шаҳри Исфара дар рӯзи дониш ва сулҳ ба иёдати кӯдакони маъюбе рафт, ки дар хона ба таълим фаро гирифта шуданд. иқдоми мазкур, ки бесобиқа мебошад ва бори аввал рӯи кор меояд, нишон медиҳад, ки дар асоси дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбарияти шаҳр, хоса Баҳоваддин Баҳодурзода ҳамеша ба қишраҳои осебпазири ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунад. зимни аёдати кӯдакони маъюбӣ ба дарси хонагӣ фаро гирифта, шаҳрдори Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода зикр намуд, ки ғамхорӣ ба оилаҳои ниёзманд, дастгирии эҳтиёҷмандон, фароҳам овардани шароити созгор ба ҳамаи қишраҳои ҷомеа ва муҳайё кардани имконияти баробари таҳсил аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб рафта, ин самти кор дар соҳаи маориф ҳамеша зери назорати роҳбарияти шаҳр қарор хоҳад дошт. ҳангоми шиносоӣ бо рафти таълими хонагии шаҳрдор бори дигар аз масъулини соҳаи маориф ва омӯзгорон дархост кард, то нисбат ба таълими нафарони эҳтиёҷманд рағбату кӯшиши бештаре зоҳир кунанд. ба ин кор омӯзгороне ҷалб шаванд, ки на танҳо дониши хуб, балки дили меҳрубон ва масъулияти баланд дошта бошанд, зеро таълими хонагӣ нисбат ба таълими анъанавӣ масъулият ва заҳмати бештарро талаб мекунад. дар ҷараёни боздид ба нафарони ба таълими хонагӣ фарогирифташуда тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. бояд гуфт, ки аз ҷониби муовинони раиси шаҳр низ дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот хабаргирии кӯдакони ба таълими хонагӣ фарогирифта сурат гирифт.